Ассалому алайкум бародаро ва хори азиз, ҳама кас асозен хубен, саломатиётон хубай, хуш омадем ба канали мо. Дар имрӯза навор бародаро хонаҳои фурӯширо мондагем. Хонаҳои этаҷия, якхонага, духонага, сехонага ҳамаш ҳастае аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистонанд. Бисёр якхонагае бародаро, духонага, сехонага ҳам ҳастае. Хулоса видеоро то охиша тамошо кунед, бо хабар мешавед аз нархи навои хонаҳои фурӯшии имрӯза. ва фикртонам дар комментария бинависед бародаро, аз кадом шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон хонаҳои фурӯшӣ дар кора комментарияда бинависед. мо ҳатман дар видеои оянда мемонем. Дастгирии моро фаромӯш намекунем бародаро, як дона лайки бепула меҷиқем ва касе меҳмон ай дар ҳамин канал подписатсия кунед то аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. ҳаматон дар раҳмати калон барои дастгиритон. мо бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. то охири видеоро тамошо кунед бародаро, беҳтарин видео иншоаллоҳ рафтем. бародаро, курси имрӯза 1000 рубл баробар ба 153 сомониву 1 дирам. бародаро, навора сар мекунем, бо диққат тамошо кунед. Якум хонаи фурӯши мо қарор дорад дар ноҳияи Фархор, сехонага квартира дар 2 этаж қарор доштае. 75 квадратни метрае. гӯш мекунед соҳиби хона чӣ гуфтагиае. хона нав ремонт кардагиае, дар назди роҳи калона гуфтагиае, вокзали нав, сехонага квартира. қатъи чизҳои даруниш фурӯхта мешавад. сирошно фурӯшие гуфтагиае. занг занед, бо муомила мекунем. нарша 130 000 сомонӣ гуфтасае ки агар баро блӯзира ҳисобиш кунем 849 000 рубл мешавад. чӣ хеле гуфтум бародаро, хона қарор дора дар ноҳияи Фархор. марҳамат, касе харидорен метавонед занг бизанед. бегзарем дӯстон ба дуюм хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, духонага квартира дар 8 этаж қарор дора. 60 квадратни метре гуфтагиае бародаро. маҳаллаи дуюмай назди Садиқи Афсонае бародаро. то ҳамун мансарда лифт дора гуфтагиае. то ҳамун 8 этажа лифт дора. алишам мешавад ба ягон мошин. нарша бародаро 129 000 сомонӣ гуфтасае ки агар барои блӯзира ҳисобиш кунем 843 000 рубл мешавад. арзон алиш мештае бародаро. марҳамат, ягон мошини алишӣ дорен ё ками хонаро харидорен, метавонед занг бизанед. бегзарем дӯстон ба сеюм хонаи фурӯшии имрӯза. бародарое ки гуфта будан аз шаҳри Душанбе мон хона, ина хонаи фурӯшии арзон қарор дорад. чӣ хеле гуфтум дар шаҳри Душанбе якхонага квартира дар 2 этаж қарор дора. 30 квадратни метраи ноҳияи Фирдавсӣ. ремонт надора бародаро. дом новостройкае, пушти бозори Корвон гуфтагиае. документош 100%. нарша 120 000 сомонӣ гуфтасае ки агар баро блӯзира ҳисобиш кунем 784 000 рубл мешавад бародаро. мумкин бо арзон кунад. касе харидорем бародаро, номерош дар рӯи экрани шумо ҳастае. марҳамат, занг занед, хонаи арзон аз шаҳри Душанбе бихаред. дӯстон, навора давом метем. касе лайк мондагӣ набудаму як дона лайки бепула биҷиқем ва касе меҳмонай подписатсия кунед. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, якхонага квартира дар 4 этаж қарор дора. 33 квадратни метраи дом новостройкае бародаро. чӣ хеле десем без ремонтае. нарша 125 000 сомонӣ гуфтасае ки агар барои блӯзира ҳисобиш кунем 817 000 рубл мешавад бародаро. марҳамат, касе дар хонаи арзон дар кор буд аз шаҳри Ваҳдат бародаро, номерои телефонаш ҳастае, метавонед занг бизанед. маълумоти пурраро аз соҳиби ҳамин хона дастрас кунед бародаро. наршам нархи арзонай фикр мекунам. марҳамат, касе дар корае занг занед. дӯстон, навора давом метем. панҷум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, якхонага квартира, шоколадни этаж гуфтагиае. 43 квадратни метрае бародаро. 13 микрорайонае. дом новостройкае бародаро. гуфтагиае ки ремонт дора хона. нарша 110 000 сомонӣ гуфтасае ки агар барои блӯзира ҳисобиш кунем 718 000 рубл мешавад бародаро. марҳамат, ина хонаи арзон аз шаҳри Хуҷанд. касе дар кор буд бародаро, номерои телефонаш ҳастае, метавонед занг бизанед, хонаи арзонро бихаред. 110 000 сомон. дӯстони азиз, навора то охиша тамошо кунед. ҳар хела хонаҳо ҳастае, аз ҳама ҷо мондагием. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, духонага квартира дар 3 этаж қарор дора. 52 квадратни метрае. ремонт дора гуфтагиае бародаро. чӣ хеле гуфтум дар ноҳияи шаҳри Туз. нарша 110 000 сомонӣ гуфтасае. агар барои блӯзира ҳисобиш кунем 718 000 рубл мешавад бародаро. рақамҳо барои маълумоти бештар гирифтан дар рӯи экрани шумо ҳастае бародаро. марҳамат, занг занед, хонаи арзон аз ноҳияи шаҳри Туз бихаред. духонага квартира 3 этажда қарор доштае. чӣ хеле гуфтум, марҳамат, занг занед. навора давом метем. ҳафтум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар ноҳияи Фархор, духонага квартира дар 2 этаж қарор доштае. 55 квадратни метрае бародаро. ремонт дора гуфтагиае.
нарша 100 000 сомонӣ гуфтесае ки агар ба рубли ҳозира ҳисобаш кунем 653 000 рубл мешава. Бо арзон ҳам мешидаи гуфтае ки каси хонахари аниқай марҳамат занг занед, бо арзон мешидай. Адресош ноҳияи Фархор. Номерои телефонош ҳаст, бародаро метавонед занг бизанед, маслиҳат кунед, хонаи арзона аз ноҳияи Фархор бихаред. навора давом метем ҳаштум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар ноҳияи Истиқлол. сехонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 68 квадратни метра, 1 микрорайон гуфтагиай бародаро ремонташ ҳастай. нарша 100 000 сомонӣ гуфтесае ки агар ба рубли ҳозира ҳисобаш кунем 653 000 рубл мешава. агар шумо дар хонаҳои қимат дар кор боша бародаро комментария бинависед ки қимат дар кора, мо ҳатман дар видеои оянда мемонем. номерои телефонош ҳаст, бародар метавонед занг бизанед, хонаи арзона аз ноҳияи Истиқлол бихаред. дӯстон, навора давом метем то охири видеоро тамошо кунем, беҳтарин хонаҳои фурӯширо мондагем. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ, сехонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 75 квадратни метра. хона ремонт дорад, қарор дорад дар наздики бозор гуфтагиай. нарша 120 000 сомонӣ гуфтесае ки агар ба рубли ҳозира ҳисобаш кунем ҳамун 120 000 784 000 рубл мешава бародаро. 784 000 рублда шумо метавонед ҳамин хонаи нозанина бихаред. сехонага квартира 3 этаж, ноҳияи Ҳамадонӣ. номерои телефонош ҳаст, бародаро метавонед занг бизанед, хонаи арзона бихаред. мегзарем дӯстон ба даҳум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, якхонага квартира дар 9 этаж қарор доштай. 9 этажда 43 квадратни метра бародаро, дом новостройкаи без ремонтай хона. нарша 130 000 сомонӣ гуфтесае ки агар ба рубли ҳозира ҳисобаш кунем 849 000 рубл мешава бародаро. марҳамат, ина касе дар хонаи арзон дар кор буд аз шаҳри Ваҳдат. номерои телефонош ҳаст, агар шумо харидори аниқ бошед метавонед занг бизанед, маълумоти пуррора аз соҳиби хона дастрас кунед. мегзарем дӯстон ба 11ум хонаи фурӯшии имрӯза. бародарое ки гуфт таблан аз ноҳияи Фархор хона бимор, марҳамат бародаро, ина хонаи арзон. духонага квартира дар 4 этаж қарор доштай, 54 квадратни метра бародаро. ремонти хона миёнаи нарша 70 000 сомонӣ гуфтесае ки агар ба рубли ҳозира ҳисобаш кунем 457 000 рубл мешава бародаро. 457 000 рублда шумо метавонед духонага квартира дар 4 этаж қарор дора ҳамин хона метавонед бихаред ҳамин нархда. номерои телефонош ҳаст, бародаро, марҳамат занг занед, хонаи арзона аз ноҳияи Фархор бихаред. мегзарем дӯстон ба 12ум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира 2 этаж қарор доштай, 34 квадратни метра бародаро, ноҳияи Фирдавсӣ. дом новостройкаи ремонташ ҳастай. соҳиби хона гуфтагиай ки пушти бозори гипраземдай, об, свет, документош 100% чхеледесен евро ремонт кардагиай хона. нарша 140 000 сомонӣ гуфтесае ки агар ба рубли ҳозира ҳисобаш кунем 914 000 рубл мешава. бо мумкин арзон кунад бародаро, рақамҳои телефонош ҳаст, касе харидори аниқен метавонед занг бизанед. дӯстон, навора давом метем 13ум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, якхонага квартира дар 1 этаж қарор доштай, 24 квадратни метра. хона ремонт дора гуфтагиай. соҳиби хона гуфтагиай ки ягон сехонага квартира боша аз дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ё Бустонда болоиш ман сумметам алиш мекунам гуфтагиай, ё 120 000 сомонӣ мефурӯшам ҳамин хонара. ба рубли ҳозира агар ҳисобаш кунем бародаро, ҳам 120 000 сомона 784 000 рубл мешава. марҳамат бародаро, ина якхонага квартира, метавонед занг бизанед, хонаи арзона бихаред. дӯстон, мегзарем ба 14ум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод, 4хонага квартира дар 2 этаж қарор доштай, 70 квадратни метра бародаро. соҳиби хона гуфтагиай ки хонара ремонтш навай, нав шудагиай хона ремонтш бародаро, нав ремонтш кардагиай мақсад гуфтагиай, ҳамин гарнитурам падарка мекунемш, касе ҳамин хонара бихара. нарша 110 000 сомонӣ гуфтесае ки агар ба рубли ҳозира ҳисобаш кунем 718 000 рубл мешава бародаро. рақамҳои телефонош ҳаст, агар шумо маълумот гирифтан хоҳед, марҳамат занг занед. хона қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. мегзарем дӯстон ба 15ум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, якхонага квартира 1 этаж қарор дорад, 36 квадратни метра. хона ремонт дорад, чихеле десен бародаро, гуфтагиай ки алишам мешава. мумкин ба хона, мумкин ба мошин хаиша, ман намедонам, занг мезанед мепурсед. нарша 110 000 сомонӣ гуфтесае ки агар ба рубли ҳозира ҳисобаш кунем 718 000 рубл мешава.
ина бародаро ман кӯшиш кардам ки хонаҳои арзона баҳри шумо пешниҳод кунам. бародаро ва хоҳарои азиз, ибад навори хонаҳои фурӯшии мо, видеоҳои мо иншоалло давом дорад. Касе ҳам видеода лайк мондагӣ набуд, ҳамун лайка бидиқем ва касе меҳмонаи бародаро подписатсия кунен, комментарияда аввалия нуқта монена ва беҳтарин бинависен ки ма бинем то охири видеоро ки тамошо кард. раҳмат барои дастгиритон. То видеои оянда дар паноҳи худо бошем бародаро. хайр.